ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамразим Абдулмаҷид. шарҳи пурраи хабарҳо. Барои саноаткунонии мамлакат ки ҳадаф истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазиру ивазкунандаи воридот ва муҳайё кардани ҷойҳои кори нав мебошад, дар шаҳру ноҳиё тадбирҳои муассир амалӣ мегардад. таи солҳои охир барои татбиқи муваффақонаи ин ҳадафи чорумӣ миллӣ тавассути ба роҳ мондани ҳамкориҳои муштарак ва судманд заминаҳои мусоид фароҳам оварда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. яке аз соҳаҳои афзалияноки саноати кишвар ин соҳаи саноати сабук ба шумор рафта. коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, нахи пахта, пӯст, пашм ва пила, самаронок истифода намудани иқтидорҳои мавҷуда, ташкили ҷойҳои кории нав ва вусъати истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигарондашуда афзалиятҳои соҳа муайян гардиданд. дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати рушди соҳаи саноати сабуки кишвар тадбирҳои назаррас амалӣ гардида, тавассути таъсиси корхонаву коргоҳҳои нав, воридоти технологияи муосир ва беҳтар намудани сифати маҳсулоти солшаванда соҳаи мазкур сол-аз-сол рушд меёбад. солҳои охир дар соҳаи саноати сабук 24 корхона ва коргоҳҳо ифтитоҳ ёфтаанд ки дар онҳо зиёда аз 3700 ҷойҳои кории нав муҳайё гардидааст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноати сабук аз 1.4 миллиард ба 2.8 миллиард дар соли 2019 оварда расонида шудааст ки 2 маротиба зиёд мебошад. дар натиҷаи андешидани чораҳои дахтор вобаста ба беҳтар намудани сифати маҳсулот ва васеъгардонии истеҳсолот аз ҷониби корхонаҳои соҳаи саноати сабук наздики 1 миллиард сомонӣ дастгоҳу таҷҳизот ворид ва васф карда шудааст ки ин ба беҳтар намудани сифати маҳсулот мусоидат менамояд. иқтидорҳои нав асосан дар самтҳои коркарди пахта ва нахи пахта, пӯст, истеҳсоли пахтаи тиббӣ, маҳсулоти дузандагӣ, ҷуроббофӣ, мебелсозӣ ва халтабарорӣ сохта ба истифода дода шудааст. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. дар вазъи хуруҷи эҳтимолияти бемориҳои сироятӣ тақвияти тадбирҳои беҳдоштӣ аз роҳҳои пешгирӣ мебошад. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров чорабиниҳои тиббӣ, санитарӣ, фаҳмондадиҳӣ ва назоратӣ аз ҷониби ситоди ноҳиявӣ ҳамаи 14 шаҳраку деҳот, ҳар як маҳаллаву оила ва ташкилоту муассисаро фаро гирифтааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. ҳамаи чорабиниҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар ситоди ноҳияи бобоҷон ғафуров оид ба пешгирӣ аз паҳншавии коронавируси COVID-19 тарҳрезӣ ва ба иҷрои корҳо ҳамаи сохтору шӯъбаҳои ноҳиявӣ, муассисаҳои тибби профилактикӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, шӯъбаҳои занон ва оила, ҷавонон ва варзиш, ҷамоати шаҳраку деҳот, кумитаи маҳалла, гурӯҳҳои таблиғотӣ ҷалб гардида тадбирҳои тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ, беҳдоштӣ, коркарди зидди сироятёбӣ дар ҳар як мавзеъу маҳалла, ташкилоту муассиса, назорати иҷрои қоидави талаботи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ ва ҳамаи дигар чорабиниҳои пешгирӣ аз сироятёбиро дар бар мегиранд. назорату муоинаи шаҳрвандон дар хона аз роҳу воситаҳои муайян намудани ҳолати саломатии сокинон буда, дар ноҳияи бобоҷон ғафуров табибони оилавии 31 маркази саломатӣ, 59 бунгоҳу нуқтаҳои саломатӣ дар ҳамаи деҳаҳо барои муайян намудани аломату нишонаҳои сироятёбӣ бо тарзи гардиши хона ба хона назорати тиббию ташхису муоина мегузаронанд. дар муассисаи мо аз рӯи ҷадвали яъне ки гардиши хона ба хона аз 6 соат зиёд муайян карда шуд. инчунин дар 32 марказҳои саломатӣ навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шудааст. ин усул имкон медиҳад ки бемориҳо ва нишонаҳои сироятёбӣ сари вақт муайян ва баҳри табобату пешгирӣ дар шароити хона ва дар муассисаҳои кӯмаки аввалии тиббӣ чораҳо амалӣ карда шаванд. бо мақсади тақвияти корҳои пешгирӣ аз сироятёбӣ, иҷрои қоидави талаботи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ, фосилаи иҷтимоӣ аз ҷониби ситоди ноҳиявии соҳаи тандурустӣ ва гурӯҳҳои корӣ ки ба он масъулону мутахассисон шомиланд, дар ҳар як ҷамоати шаҳраку деҳот суҳбату мулоқотҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда мешаванд. чунин мулоқотҳо бо раисони кумитаи маҳаллаҳо ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо дар ҷамоати деҳоти Хистевар, Зиёва ва ба номи Ҳайдар Усмонов баргузор гардиданд. табибони оилавӣ якҷоя бо мутахассисон зимни гардиши хона ба хона чорабиниҳои фаҳмондадиҳию паҳну дастрас намудани тавсияномаҳои беҳдоштӣ ва рақаҳои санитарӣ оид ба роҳҳои пешгирӣ аз сироятёбӣ ва иҷрои қоидави талаботи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ, фосилаи иҷтимоиро бо нишон додани телефонҳои тамос бо табибони оилавӣ иҷро мекунанд ва ин гуна варақаҳои санитарии таблиғотӣ ба ҳар як оила дастрас дар хонаҳо, маҳаллаҳо, ҷойҳои серодаму ҷамъиятӣ насб карда шуданд. дар тамоми ташкилоту муассисаҳо, бозорҳо,
мағозаҳо ва ошхонаҳо, манзили истиқоматии беморон, нақлиётҳои мусофиркаш, муассисаҳои таълимӣ барои соли нави хониш ва захираи ниқобҳо, ҳароратсанҷҳо, маҳлулҳои антисептикӣ, маҳлулҳои безараркунанда, санҷишҳои санитарӣ гузаронида шуд. ин тадбирҳо бо мусоидати истоди ноҳиявӣ, тавсеяи табибону мутахассисон ва назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ амалӣ мешаванд. аз ҳисоби кӯмакҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва тадбирҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои хариди маводи коркарду беҳдоштӣ аз буҷети ноҳиявӣ 500 000 сомонӣ маблағ ҷудо 5000 литр маҳлулҳо хариду дастрас карда, муассисаҳои тибби профилактикии ноҳия бо маводу лавозимоти тиббӣ, дору, либосу корҷомаҳои махсуси тиббӣ, ниқобҳои муҳофизатӣ таъмин ва ба таври лозима барои як давра захира карда шуданд. дар таъмини ниқобҳои муҳофизатии истеҳсоли худӣ дар баробари фаъолияти коргоҳҳои дӯздандагӣ муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ саҳм мегузоранд. дар ин бобат фаъолияти мактаб интернат барои кӯдакону наврасони кар ва шунавоишон суст шоиста аст. дар маҳфили дӯздандагии муассиса ба миқдори лозима ниқобҳои муҳофизатӣ дӯхта мешаванд. гарчанде духтаракони мо имкониятшон маҳдуд ва ношунаво бошанд ҳам онҳо қобилияти тез аз худкунӣ доранд. ҳунарҳои пазандагӣ, дӯзандагӣ ва ҳамаи касбҳои ҳунарҳои миллиро тез аз худ мекунанд. дар мактаби хонандагони болоёқад 900 нафар хонандагон бо ниқобҳои муҳофизатӣ аз ҳисоби маҳсулоти маҳфили дӯздандагӣ таъминанд. хонандагони синфҳои аз 8 гирим то 11 90 нафар хонандагон дар дарсҳои таълим меҳнат дар маҳфилҳои дӯзандагӣ ниқобҳои муҳофизатиро дӯхта истодаем. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров истеҳсоли маҳлулҳои коркарду беҳдоштӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ хока ва маҳлулҳои шустушӯӣ ба роҳ монда шудааст, ки аз имкониятҳои таъмину дастрасӣ ба аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳоянд. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳияҳои Панҷ ва Дӯстӣ ҷамъоварии ҳосили фаровони пахта ҷараён дошта, пахтадорон ният доранд, ки илова ба дурнамои муайян гардида ҳосил ба даст оранд. гузориши хабарнигорони мо. тибқи иттилои бахши кишоварзӣ, хоҷагидорони ноҳияи Панҷ имсол аз майдони умумии 16500 гектар заминҳои корами обӣ дар беша 6674 гектар навъҳои гуногуни хушсифату серҳосили пунбадона киш намуда буданд, ки имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили дилхоҳи он машғул мебошанд. кишоварзони ноҳия ба маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахтазор вусъат бахшида, ҳамзамон баҳри сари вақт қабул ва коркарди он ашёи хомро ба корхонаҳои пахтатозакунӣ ворид менамоянд. деҳқонони ноҳия имрӯз заҳмате ки дар давоми сол кашидагиҳай ба корхонаҳои коркард пахтара аллакай супурданаш оғоз карданд. масъулини ноҳияи Панҷ, идораи кишоварзӣ ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот назорати иҷрои саривақтии таъмини дурнамои истеҳсолиро мувофиқи матлаб ба роҳ монда, дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ барои ҳавасманднамоии чинакчиён иқдомҳои негро рӯи кор меоранд. хоҷагидорони ҷамъияти деҳоти намунаи ноҳия, ки бештар ба пахтакорӣ шуғул доранд, имсол аз ҳосилнокии пахтазор ҳавасманд буда, ният доранд, ки нақшаи барзима доштаашонро барзиёд таъмин намоянд. ҳамин замине ки мебинед 3 сол шид бекор хобидагӣ буд. 1.5 километр свет оварда ҳамҷа обёрӣ кардам, ҳамҷара обод карда пахта киш кардам. имсол 1 март пахта коридам, ина 1 чинак 3.5 тонн 1 гектар 25 сотиқ пахта ҳосил доштам. дар ноҳияи Панҷ нахустин корвони дастранҷи қисмати пахтакор вориди корхонаи қабули коркарди пахта гардид. ҳамасола қисмати беши ашёи хомро деҳқонон ба корхонаи коркарди ҷамъияти саҳомии кушодаи сароикамари ноҳия, ки яке аз калонтарин манбаи қабули пахта ба ҳисоб меравад, бо нархи дилхоҳ пешниҳод менамоянд. имрӯз корхонаи коркарди пахтаи сароикамар бо мавсими нави қабул ҳамаҷониба омода гардонида шудааст. корхонаи мо ҷамъияти саҳомии кушодаи сароикамари ноҳия аст, ки иборат аз 100 нафар коргар мебошад. айни ҳол шумо шоҳид шуда истодаест, ки барои қабули пахта мо тайёр ҳастем. 13 нуқтаи тайёри қабули пахта дорем. корхонаи мо бо 1000 гектар хоҷагиҳои деҳқонӣ шартномаи қабули пахта дорад. ноҳияи Панҷ нахустин шуда ислоҳоти соҳаро пазируфта, имрӯз аз босамар истифода кардани ҳар ваҷаб замин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро нисбати давраи хоҷагиҳои коллективӣ якчанд маротиба зиёд намуданд. ҳосили миёнаи қидаҳои пахтазор дар шароити имрӯз аз 25 сентнер зиёд арзёбӣ мешавад. ба иттилои бахши марбутаи соҳа, имрӯзҳо дар шаҳру навоҳии пахтакори вилояти Хатлон баробари ҷараёни
хуби маъракаи ҷамъоварии ҳосил ҳамзамон дар корхонаҳои қабул ва коркарди ин ашёи хуми стратегӣ низ кор вусъат ёфта истодааст. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи Ахбор аз ноҳияи 5. дар вилояти Хатлон ки асоси кишти майдонҳоро пунбадона ташкил медиҳад, ин мавсим хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонови ноҳияи Дӯстӣ дар миқёси ҷумҳурӣ аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии ҳосили имсолаи пахта шурӯъ кард. хоҷагидорон ин мавсим дар майдони 350 гектар се навъи тухмии баландҳосилро бо риояи ҳамаҷонибаи агротехникаи парвариш ба роҳ монда умед доранд ки ҳосили фаровони онро ба даст меоранд. ҳосил дар саҳро хеле ҳам ҳоло фаровон аст. аз он ки ҳосили якумаш ғундошта истодаем, мо боварӣ дорем ки ҳосили мо то ба 30 сентинер мерасад. дар хоҷагӣ ки имрӯз маҷмӯи заминҳои корамаш баробар ба 700 гектар аст, дар 80 гектари он ғалла кишт шуда буду боздеҳ низ мувофиқи мақсад шуд. аҳли заҳмат дар санҷиш якчанд навъи тухмии гандумро истифода карданду дар 3 соли охир майдони кишти навъи старшинаро васеъ намуданд. дар оғози ислоҳот хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонови ноҳияи Дӯстӣ 200 гектарро истифода мекард, зеро боқӣ 500 гектари дигар аз ҳисоби накофтани заҳкашҳо ва боло рафтани обҳои зеризаминӣ ботлоқу боир гашта буд. айни замон дар ин хоҷагӣ мазмуни кору муносибат бо замин тамоман дигаргуна аст. зеро саҳмдорон бо сарварии роҳбари хоҷагӣ аз ҳисоби баланд бардоштани маҳсулнокии кишти зироатҳо ва бо ба даст овардани даромади дилхоҳ 25 намуди техникаҳои кишоварзӣ ва мошинолоти соҳавиро харидорӣ карда дар як маврид ба обод кардани маҳалли зист ва таъмини инфрасохтор дар деҳотҷойҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда меоянд. баъдан хоҷагиро муваффақ гашт ки чорводориро низ ба роҳ монда дар қароргоҳҳо зоти нодири шведи зебумонандро сол аз сол шумораашро афзун гардонанд. хоҷагидорон ҳамчунин ба кишти сабзавоти барвақтӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. имсол дар хоҷагӣ 60 гектар гармхонаҳои мавсимӣ бунёд гардид ки кишоварзон бо ба даст овардани ҳосили дилхоҳ дар таъмини фаровонии бозори истеъмолии манотиқи гуногуни кишвар ҳиссагузорӣ намуданд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи Дӯстӣ барои барномаи Ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ маъракаи ҷамъоварии пахта идома дорад. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 5874 гектар кишти пахта гузаронида ният доранд ки дурнамои истеҳсоли ашёи хумро ба 13158 тонна расонанд. идомаи мавзӯъро гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ маъракаи ҷамъоварии пахта имсол нисбат ба солҳои пешин барвақттар оғоз гардида бо вусъат идома дорад. имрӯз дар ноҳия аз ҳисоби ин дастсанҷи кишоварзон ба нуқтаи қабули пахтаи ҷамъияти савумии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу беш аз 30 тонна ашёи хом ворид карда шуд. имрӯз мо дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ба қабули пахта шурӯъ кардем. мо ният дорем ки пахтае ки хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ истеҳсол карданд, ҳамаашро беталаф бо сифати аъло қабул намоем. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ имсол майдони умумии кишти пахта 5874 гектарро ташкил медиҳад ки дурнамои кишти он нисбат ба соли гузашта 200 гектар зиёд гардидааст. аз ҳисоби риояи тадбирҳои агротехникӣ ва таъмини нашуднамои хуби пахта кишоварзони ноҳия иқдом гирифтанд ки дурнамои истеҳсоли пахтаро дар муҳлати пешбинишуда пурра таъмин намоянд. аллакай мо муайян намудем ки дар пахтазори ноҳия ба андозаи 22,6 сентнер ҳосил мавҷуд аст ки мо барои таъмини дурнамои пешбинишудаи пахта, яъне хирмани 13158 тоннагии пахта тамоми ҳосил мерасад ва кишоварзон ният доранд ки чун соли гузашта дар вилоят яке аз аввалинҳо шуда аз иҷрои дурнамои пахта бароянд. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ соли сеюм аст ки нуқтаи қабули пахта аз ҷониби ҷамъияти савумии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу амал мекунад ки он дар ҳамкорӣ бо раёсати кишоварзӣ ва хоҷагиҳои ноҳия пахтаи истеҳсолшударо саривақт қабул менамояд. табқи нақшаи раёсати кишоварзӣ барои таъмини иҷрои дурнамои пахта маъракаи ҷамъоварии ҳосил ҳар як даррӯза натиҷагирӣ шуда пешсафон аз ҷониби ҷамоатҳои деҳот ва мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ қадршиносӣ карда мешаванд. кишоварзони шаҳри Турсунзода ҷамъоварии ангур ва содироти онро оғоз намуданд. имсол бо истифода аз фаровонҳосилӣ хоҷагидорон азм доранд ки истеҳсоли маҳсулоти содиротиро боз ҳам зиёд гардонанд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳад.
риояи қоидаҳои илмию амалӣ ҳангоми бунёди боғ ва меҳнати пайваста имкон дод ки дар майдони тогзори шаҳри турсунзода истеҳсоли навъҳои содиротии ангур зиёд гардад. фаровонҳосилӣ бошад кишоварзонро барои саривақту беталаф ҷамъоварӣ намудани самараи меҳнат ва пешниҳод кардан ба бозор ҳавасманд намудааст. дар баробари таъмини бозори дохилӣ кишоварзони шаҳри турсунзода аввалин тонаҳои ангурро содирот намуданд. ҳосилиш нағз, ҳосил фаровон, пешангиш пухта расид. ҳозир мо аслан шартнома бастем аз 60 тонна зиёдтар маҳсулот содирот кардем. татбиқи намунавии барномаҳои давлатӣ ва дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои васеъ шудани майдони боғот ва афзоиш ёфтани истеҳсоли ангур мусоидат намуд. масалан имрӯз ки майдони боғот дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 4400 гектарро ташкил медиҳад, наздики 3200 гектари он ангурзор мебошад. хоҷагидорон дар парвариши навъҳои гуногуни ангури дорои сифати баланду тамъи лазиз таҷрибаи ғанӣ доранд ва ҳамин аст ки ангури дар ин водӣ истеҳсолшуда дар бозорҳои дохил ва хориҷи мамлакат талабгорони зиёд дорад. аввало маҳсулот босифат шуданаш дар кор, ин ба ай бохор то аммо пухтани ангур хуб меҳнат кардан дар кор. бехонони мо ина ай удаш баромадан ҳосил босифат нағз ангурои хуники ба тобовар, ангурои содират ба маъқул меомадагӣ ҳозир аз ҳар тарафҳо ҳамхел сортҳои нав оварда инҷо ба парвариш карда ҳозир ҳамун хеле боғоро васеъ карда истодем. аз гудаки ҳамун кор қати машғул ҳастем. на фақат ман, ҳама акаҳои додаро бачаҳои манам ҳозир ҳамин қати машғул ҳастем. мода ин меросӣ. дар афзун гардондани истеҳсоли ангур кишоварзони шаҳри Турсунзода ба натиҷаҳои намунавии фаъолият ноил шуданд. масалан агар соли 1991 истеҳсоли ангур ҳамагӣ 488 тоннаро ташкил намуда бошад, дар соли 2019 дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 27,7 ҳазор тонна ангур истеҳсол шудааст. ангурпарварон муваффақияти аслии худро қабл аз ҳама ба дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон марбут медонанд. тойфи ҳусайни اینا همه میدونه این انگور را. حاضر ما انگورایی از مملکت‌های خارجه دسترس کرده اینجا آورده اول آموخته اینا در شرایط ما چخل میشه نمیشه اینا آموخته میشدگیشه اینا زیاد کرده دیگه نهیابم همون نهالش دادستیم. хоҷагидорон бо меҳнати пайваста дар заминҳое ки қаблан бекор хобида буд боғи намунавии ангур бунёд намуданд. имрӯз ки давраи ҷамъоварии ҳосил аст, талош ба он равона шудааст ки натиҷаи меҳнат саривақт ҷамъоварӣ ва ба бозорҳои дохил ва хориҷи мамлакат пешниҳод гардад. баъди бунёд гаштани сардхонаҳо бошад, дар шаҳри Турсунзода барои захира ва дар давраи зимистону баҳор таъмин кардани бозорҳо бо маҳсулот имкони мусоид фароҳам шудааст. ангурро мо бозорро пешниҳод карда истодем. баъд охирои сентябрда, моҳи сентябрда ҳамон сардхонаҳо барои зимистону баҳор захира мекунем. ҳусайни сиёҳу сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак ва кишмиши сиёҳу сафед аз навъҳои ангуре мебошад ки дар хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода бештар парвариш карда мешавад. меҳнати пайвастаи кишоварзон дар асоси таҷрибаи илман асоснок ва обу ҳавои мувофиқ барои истеҳсоли ангури бо сифату дорои тамъи лазиз мусоидат намудааст. хоҷагидорон хушҳолона аз фаровонҳосилӣ дастурхони мардумро пурнозу неъмат намуда талош доранд дар асоси дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муваффақиятҳоро дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода боз ҳам афзун гардонанд. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ барои солҳои 2020-2022 курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ ташкил гардида, бо ин восита шаҳрвандон хоса занону духтарон соҳиби касбу ҳунар мегарданд. дар ин асос дар муддати 5 соли оянда шаҳрвандони аз 18 сола боло ки касбу ҳунар надоранд ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб карда мешаванд. гузориши ҳамкоронамон.
барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ. дар доираи ин барнома шаҳрвандони сину соли гуногун бо таъсиси марказ ва курсҳои омӯзиши кӯтоҳмуддат соҳибкасб мегарданд. феълан дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар заминаи амалшавии иқдомҳои созанда марказҳои муосири таълимӣ баҳри ҷалби сокинон, хоса занону духтарон ба касбҳои мавриди таваҷҷӯҳ фаъолият намуда саҳми онҳо дар ин самт назаррас мебошад. дар 8 моҳи соли ҷорӣ 171 нафар сокини шаҳру ноҳияҳои мамлакат маркази таълимии омӯзишии модулии шаҳри душанбе ва филиалҳои онро аз рӯи ихтисосҳои гулпарварӣ, қаннодӣ, дузандагӣ ва дигар намуди касбу ҳунар хатм намуда соҳиби шаҳодатномаи тахассусӣ гардиданд. طول 2 ماه کسب قنادی را از خود کردم و امروز صاحب شهادتنامه شدم. айни ҳол ҷавондухтарон бо истифода аз шароити мусоид ба омӯзиши касби дузандагӣ машғул буда нозукиҳои ин ҳунарро аз худ мекунанд. миннатдорӣ خود را мерасонам ки ба мо ҷавонон чунин шароит фароҳам оварданд. ташкили курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ ва дар ин замина ҷалб намудани шаҳрвандон ба касбҳои ҷавобгӯи талаботи бозори меҳнат дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта. барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ бурдани ин тадбир сохторҳои марбута аз ҷумла вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон муваззаф гардиданд. дар маркази касбомӯзии шаҳри душанбе ҷиҳати дар шароити хуб ба омӯзиш фаро гирифтани касбҳои ҷавобгӯи бозори меҳнат аз ҷумла маҳсгарӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуд ва имрӯз ҷавондухтарон ин намуди касбро бо ҷалби мутахассисони бо таҷриба аз худ мекунанд. дар инҷо маҳси кӯдакона касбро омӯхта истодаем. бовари комил дорем ки зиндагии худамонро аз ин касбҳо пеш бурда метавонем. айни ҳол дар филиалҳо духтарҳое ки хонашинанд, касбу ҳунар надоранд, омада дар марказ соҳиби касб мешаванд. маврид ба таъкид аст ки феълан дар заминаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ марказҳои таълимии калонсолон таҳсилоти миёнаи касбии тоҷикистон аз рӯи 454 ихтисос кадрҳои коргарӣ омода карда мешаванд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем.